дар гулгашти парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон маросими тантанавии савганёткунии навазкарон баргузор гардид. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон, волидони навазкарон ва масъулини қисми низомӣ иброз доштанд, ки артиши миллӣ яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ ба шумор рафта, сарбозону афсарон ва хизматчиёни ҳарбӣ дар ҳифзи марзубум, пойдории сулҳусубот, ваҳдату ягонагӣ ва ҳифзи дастовардҳои замони собистиқлолӣ саҳми арзишманд мегузоранд. дар замони собистиқлолӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои беҳтар намудани шароити хизмати ҳарбӣ дар қисмҳои низомӣ тамоми имконоти зарурӣ фароҳам оварда шуда, пояҳои моддиву техникӣ сол аз сол беҳтар карда мешавад. ин диловарони ватан бо сарбаландӣ савганд ёд намуданд, ки барои ҳифзи марзубум, пойдории сулҳусубот, ҳифзи якпорчагӣ ва манфиати давлату миллат садоқатмандона хизмат мекунанд. артиши миллӣ аз замони таъсисёбӣ то имрӯз давраҳои мушкилро сипарӣ намуда, ҳамчун сипари боэътимод барои пойдории сулҳусубот ва ҳифзи марзубуми кишвар хизмат мекунад. имрӯз дар сафи артиши миллӣ диловарони ватан бар ба бари ҳам истода барои пойдории сулҳусубот ва ҳифзи марзубуми ватан хизмати софдилона анҷом медиҳанд. солҳои охир бо беҳтар гардидани шароити хизмат дар сафи артиши миллӣ, сафи ихтиёриён бештар гардида, ҷавонони ватандӯст бо дарки баланди масъулият ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваста хизмати модар ватанро сарбаландона иҷро мекунанд. ҷавонон хуб дарк намуданд, ки хизмат ба модар ватан қарзи шаҳрвандӣ ва ҷавонмардӣ аст. ҷамомади идона бо гузашти низомӣ аз ҷониби афсарону сарбозон хотима ёфт.